Аби Язид Маън ибн Язид ибн Ахнас радияллоҳу анҳу мегӯяд, ки Абу Язид тангаву динорҳоша мебаровад, дар пеши масҷид мемонд. Нияти садақа буд. Марде омад, ҳамун тангаву тиллоҳоро гирифт. Як марде омад, ҳамун тангаву динорҳоро гирифт. Ин марди хайркунанда, садақакунанда дар ғазаб омад. Гуфт: ман инро барои ту ният накарда будам, барои чӣ гирифтиш ин тангаҳоро? То ин ки ҷангу ҷидолшон ба паёмбар расид. Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуданд, ки я Або Язид, лака ма навайта, нияти ту садақа буд, пас бигзор касе ки гирифта бошад. Ҳамон тавре ки ману шумо хайр мекунем, дар хайр, дар садақа ҳама миён мехӯрад, меравад. Пас ниятмон аст. Барои касе ки он динору тангаро гирифт, барои он гуфт, ки я Маън, я Маън, барои ту он чизе ки ту гирифтагӣ. Ин марда гуфт: нияти ту садақа буд, ин марда гуфт: нияти ту ҳосил кардан буд, пас тибқи ниятон гуфт Худованд барои шумо медиҳад, медиҳад, медиҳад. Рӯзи қиёмат Аллоҳ субҳонаҳу ва таъоло се нафарро меорад, сахт ҳисоб китобшон мегирад. Се нафарро сахт ҳисобшон мегирад. Яке аз онҳо аҳли илм аст. Аҳли илма Худованд сахт ҳисоб мегирад. Аллоҳ барояш мегӯяд, ки ай олим, ман барои ту илмат додам, ба илмат чӣ кор кардӣ? Олим мегуфтааст, ки Худоё, ман ба илмам чунин кардам, чунон кардам, дарс додам, амри маъруф кардам, ин кардам, он кардам. Аллоҳ мегӯяд: на, ту дурӯғ гуфтӣ, ту нияти ту хароб буд, ту илмро омӯхтӣ ба ин хотир ки мардум бигӯянд, ки ин олим аст, мардум ту туро боло нишинат кунанд, мардум туро пешқадамат кунанд. Аллоҳ мегӯяд: хузуҳу фағуллуҳу, бигиред эро, ба занҷирҳои оташин бибандеду бикашед бараш. Дуввум марди муҷоҳидро меоранд. Аллоҳ муҷоҳидро ҳам мепурсад, ки ту барои чӣ ҷиҳод кардӣ? Мегӯяд, ки Худоё, ман ҷиҳод кардам то ки калимаи ту баланд шавад. Аллоҳ мегӯяд: на, ту дурӯғ гуфтӣ, ту ният ту ин буд, ки моли ғанимат ба даст биёрам, кушта шавам, мардум бигӯянд, ки шаҳид аст. Инро ҳам бибаред дӯзах. Севум марди молдорро меоранд. Аллоҳ мегӯяд, ки ман барои ту мол додам, чӣ кор кардӣ? Мегӯяд: Худоё, хайр кардам, эҳсон кардам, чунин чизҳо рост кардам, чунин кардам, чунин кардам. Аллоҳ мегӯяд: на, ту дурӯғ гуфтӣ, нияти ту хароб буд, ту мол ба даст овардӣ то ки мардум бигӯянд, ки бисёр марди саховатманд аст. Инро ҳам мегӯяд барои ҷаҳаннам. Барои он хотир ният бояд дуруст бошад. Аллоҳ субҳонаҳу ва таъоло, паёмбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуданд, ки инналлоҳа ла янзуру ила суворикум, Аллоҳ ба суратҳои шумо наменигарад, ба суратҳои ману шумо нигоҳ намекунад, ки сурати ману шумо сафед аст, сиёҳ аст, зард, на. Вала янзуру ила амволикум, Аллоҳ ба молҳои ману шумо нигоҳ намекунад, ки ту чӣ қадар мол дорӣ, моли ту зиёд аст, кам аст, ба ин нигоҳ. Ва Аллоҳ субҳонаҳу ва таъоло ба ҷисмҳои ману шумо нигоҳ намекунад, ки ману шумо харобем, лоғарем ё ки палвонем, ба ин нигоҳ намекунад. Дар дигар ривоят мерад, ки вала янзуру ила ансабикум, Аллоҳ ҳатто ба насабҳотон нигоҳ намекунад. Яъне ки молдориву ҳусндориву зебо будану ҷисм бақувват будану نسب بالا بودن اینها اعتبار ندارد. ولکن ینظر الی قلوبکم و اعمالکم، الله به نیت‌های شما نگاه میکند. طبق نیت الله میدهد، طبق عمل الله میدهد. عملت اگر خوبتر است پس تو از همون انسان با نسب بالاتری. چند مرتبه گفتم که اگر یک انسان پیامبر زاده باشد اما به عمل باشد فایده ندارد. یک مردی که عادی هست، یک چوپان است، پسر چوپان است، چوپان زاده هست، اما دانش دارد، عمل دارد، اخلاق دارد، رفتار خوب دارد، کردار خوب دارد، در جامعه فایده آور هست، اون والله بهتر است نزد خدا. انسان مسلمان همیشه کوشش میکند که برای جامعه فایده بیاورد. در همه کارها کوشش باید بکند که فایده رسان باشد. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم را پرسیدند که یا رسول الله، کدام مسلمان خوب است؟ کدام مسلمان بهتر است؟ رسول مبارک صلی الله علیه و سلم فرمودند که انفعهم للناس، بهترین انسان همون انسانی است که بهترین فایده آور برای مردم باشد. ببین رسول خدا فرموده انفعهم للناس، برای مردم، نگو برای خودش، برای مردم کوشش کردن در کار که برای مردم بیشتر فایده آوردن در کار. یک انسان مالدار است، باید به مالش فایده برساند. فهمیدی؟ یک انسان عالم است، به علمش فایده برساند. یک انسان انجینیر است، به انجینیریش فایده برساند. یک انسان متخصصی در دکتر است، باید به علم دکتریش فایده برساند. یک انسان ذکاوت خوب دارد، عقل خوب دارد، به عقلش به مردم فایده برساند. یعنی چخیل یک انسان عاقل به عقلش چخیل به مردم فایده میرساند، برای اینها راه درست را بیان میکند. برای اون خاطر انسان عاقل کوشش میکند که بسیارتر برای مردم در منفعت مردم باشد. پیامبر صلی الله علیه و آله خودش کامل بودن و مکمل بودن. پیغمبر خدا هم کامل بودن هم مکمل، خودشان کامل بودن و کامل کننده دیگران بودن. همیشه در جستجوی منفعت مردم. انا انسان عاقل، انسان وقتی که برای مردم فایده آور باشد نزد خدا اون بسیار مکرم است. اگرچه لباسای فرتوت هم داشته باشد، اگرچه در خانهش صاحب ماشین هم نیست، ماشین ندارد، مثلا سر اولاد هم نیست، اما فایده رسان است، نزد خدا بسیار مقام دارد. مقامش نزد الله سبحانه و تعالی بسیار بالا است. سویتا را گیرون کن، بسیار بالا دارد. ابی یزید معن ابن یزید ابن الاخنس رضی الله عنه میگوید که ابو یزید تنگه و دینارهاش میبراورد، در پیش مسجد میماند، نیت صدقه بود. مرد آمد همون تنگه و تیله را گرفت. یک مرد آمد همون تنگه و دینارها را گرفت. این مرد خیر کننده، صدقه کننده در غضب آمد، گفت من را برای تو نیت نکرده بودم، برای چی گرفتیش این تنگه ها را؟ تا اینکه جنگ و جدالشان به پیامبر رسید. پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودند که یا ابا یزید لک ما نویت، نیت تو صدقه بود، پس بگذار کسی که گرفته باشد. همون طوری که من و شما خیر میکنیم، در خیر در صدقه همه میان میخرند میروند، پس نیت مون است. برای کسی که اون دینار و تنگه را گرفت، برای اون گفت که یا معن، یا معن، برای تو آن چیزی که تو گرفتگی. این مرد گفت نیت تو صدقه بود، این مرد گفت نیت تو حاصل کرده بود، پس طبق نیتتان خداوند برای شما میتید.